سلام علیکم دوستانی عزیز، امیدوارم که همه شما خوب هستین. اینجا ویدیوی من روز 8 марта روزی вихадной буд. Ҳама хонада буданд. Хостем қати гулако камтар сайри гашт кунем, кӯдакҳоро ба берун бурорем, иқа тамошо кунанд. рӯзи хунук буд, камтар сайри гашт кардам. Ба пеши бозори Апрашка гузаштем, гуфтем як дароем ку тамошо кунем. ягон чи ки дар кор шид, маъқул шид, мегирем ҳамуҷа. як дута майда чайда гирифтем гулакода. бо игрушкаҳоро ки дидам қиста игрушка кардам, ягбора игрушкашонам гирифтем. кае ки магазин рафтем ё бозор рафтем, кӯдакҳо бе игрушка хона намегарданд, намебиёнд. ҳамашта бо яктаи мегирем. инҷа мо бозор расидем, мошина парковка карда баъд мегардем. бисёртар мо дар рӯзои бебарфӣ мерафтем, даруни бозорда хушрӯ гашта мешид. инҷа барф қин каляска, қадим қин гаштанаш. ана инҷа ҷои гулӯи пластмассия. гуфтам як дута қитича гул гирам, ки ҳама ино қитичага набудиянд. ино ҳамаш беқитӣ. як дута инҷа гул гирифтам. Вот, пожалуйста, смотрите, оранжевый есть, белый, розовый. ин инҷада куртка гуфтесем, курткаҳои тинак, курткаҳои баҳорӣ. кӯдакҳо ки рӯз ба рӯз қадди медавна калон мешаванд, ҳар фаслда курткашон мегирем. инҷа садик омадагиам. Завтра будет день 8 марта, день мам. Я взял цветок. Это какой цветок? ки барои мана? Да. ҳар як праздникода кӯдакҳо дар садиқу мактаб ҳамеша падеркорус мекунанд. бо мебиёра мана метия, бо хурсандӣ мекунад, табрик мекунад. Шалона нельзя. рафте ихтиёрчика омадам. бо аптека як дору дар коши барои бачаи майдакӣ аптека гиромадам. инҷа обчира, дар обчира камтар истодам, ки дору мегуфтаги ман наёфтем. инҷа бо дига аптекаҳо рафтам. Хорошо. А нам пальчики купим. ба дудаша дору мегирем. қати кӯдак аптека ё ки магазин ки рафти аст, дасти холӣ намебурад. ҳаминҷа бачаам ки мефурсадиша нигоҳ дорад. фақат тоқо ахир рафт пончика. қате ки ами пончик бигирам, маҳсул шид. бо ман иқа дафтар гуфтам, дафтар бигирем, ки ай магазин ихтиёршка наёфтам дафтар. Наверное. Я пончик. инҷа пончик нест. май семечка рафа. Так. Папа.
Oldu. Ничего на руках. Ай, бегирем. Вот это. Ай, вай. Да. اینجای مغازین در اومدیم یه دیگه هفته کار رفتیم 3 هفته کار گشتیم گوری تغییرم نیافتیم سبزی فلکسیون داره و برای فکر مایده شامش تو میتیا یا تو دوش که میتیا همین گوری میتید خونه خوردی؟ خونه خوردی؟ نیافتم Да. Не Холодно? روزی هشتمی مرد بود بخور همشه به من کودک و پدرکه کردم اینم خیلی پدیلکو روز کردم یک تا دوخی دو تا گل بای کردم این پدیلکو را همش پدیلکه روز کرده توفه کردم نیره بچه کلونیم نیسته нея майдаки наистай ай садиқ падилка рӯз кардагишай ишам бача калоним рӯз кардай мактавда ана иша қатию дигариш сумая рӯз кардай ман рости худам нағз намебинам қамтари падилка вами кашиданак чиро нағз намебинам барои кӯдако хурсандишон қабулшон мекунам хаки местам баъд меягум уборка кунам ҳамаша ҷамъ карда бурда мепартом не гулоро бинед чӣ хел хушрӯ ино гуло маҳкам буданд майдаҳак обда исон 2 рӯз гуло ҳӯшидан не хариди кардаги мо ҳамон рӯзи вахатнои ай бузори апрашка ин курткаро барои сумаяро гирифтем курткаи хушрӯ камтар мафиялшам хушрӯ катсияшам хушрӯ худашдам маҳкушид кисоҳош бисёр то моҳои мая ина пӯшида мешавад таникиш ҳавому гарм мекуна ай супас дар пагода нишон додан кӯдако 1-2 моҳ мепӯшанаш ира баъд 2 та калона курка гирифтем ба бачаи диманги ман нагирифтем барое ки вай худаш картаи детский дора ай детский ни ай дига магазин детский ба картаи худаш харидиш метавонем анаи 2 калон мактабхон ки ҳастанд ино детский карта надоранд инора ай бозор мегирем шокошно бисёр маҳал неишам тунакаки хушрӯ материалшам нағзай ина инҷада якта дарсахон гирифтам ай ҳами дарсахон дорум худам калон буд гуфтам якта майдатар бигирам барои ҳами пеши кӯдакора якастаи носки бисёр ба худам гирифтам ман ҳамин чизе ки пур дошта бошад чизе ки санча дошта бошад ҳамин камтар ороиш дошта бошад ҳамин чиза нағз мебинам ҳамин дарсахона бисёртар барои ҳамун турош барои ороишаш хушрӯат барои ҳава гирифтам агар не буд дарсахони обичный бе тур бечи авай маҳқул нашид инам хел хариди имрӯзаи мо инаира ман ай пятёрочка гирифтам қимат набуд арзон нархаш 199 рубл буд барои кекси майда дар қиқчо пухтан барои аёр рехтан удобна ай ҳамин дошта ай тагаш маҳкам тагаш рӯй меша барои ҳамири суста рехтанаш инам хел тамошобинони азиз рӯзи вахатнои мо ҳамин хел гузашт хай тамошобинони азиз то видеоҳои оянда худо нигаҳбон бошад дар охири видео духтари ман камтар шеър гуфтай барои модараш марҳамат гӯш кунед раҳмати калон ба ҳамаи шумо На 8 марта, маме, просыпается природа, к весне придет красота, и на улице будет радость, и с любовью подарок мы сделаем для любимой маме. Подарим мы подарок маме и скажем хором: с 8 марта! раҳмат